дар Косово бархурде миёни муҳассилини донишгоҳи Приштина ва нерӯҳои таъиноти хос ба вуқӯъ пайваст. Донишҷӯён 10 рӯз инҷониб талаб доранд, ки ректори донишгоҳи маҳаллӣ ба истеъфо равад. Ба гуфти онҳо, дар байни раҳбарони ин муассисаи илмӣ фасод ривоҷ ёфтааст. дар Украина тахминан 200 мухолифи ҳукумат бо сипару калтакҳо дар маркази маъмурии шаҳри Киев раҳпаймоӣ намуданд. онҳо мегӯянд, ин амал ёдоварӣ аз иқдоми ҳукумат аст, ки мехост ҳаққи гирдиҳамоии мардумро маҳдуд кунад. гирдомадагон талаб карданд, ки ислоҳоти конститутсионии Украина амалӣ шуда кишвар ба Иттиҳодияи Аврупо рӯ орад. ҳамчунон эътирозгарони украинӣ тақозо доранд, ки масъулони куштор ва таъқиби ширкаткунандагони эътирозҳои ахир ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. дар пойтахти Гурҷистон гирдиҳамоии мухолифини бунёди як нерӯгоҳи обу барқ доир шуд. ширкаткунандагон дархост намуданд, ки барномаи сохтмони нерӯгоҳи обу барқи худонӣ дар минтақаи Сванетия лағв гардад. ба гуфти онҳо, сохтмони сарбанд дар минтақаи кӯҳӣ боиси он хоҳад шуд, ки як деҳа ва як калисои қадимӣ зери об равад. дар Арманистон эътирози мухолифини қонуни нави нафақаи ин кишвар ҷараён дорад. рӯзи панҷшанбе садҳо эътирозгар ба кӯчаҳои Ереван баромада бинои идораи андозро зери иҳота қарор доданд. бар пояи қонуни нав ҳар коргар бояд 5% иловагии маошашро ба бунёдҳои хусусӣ нафақа ирсол намояд. қонунгузорони Қирғизистон санадеро тасвиб намуданд, ки бузургтарин кони тиллои ин кишварро ба моли муштараки давлат ва ширкати тиллои Канада табдил медиҳад. тибқи ин дастур 50% кон моли ҳукумати Қирғизистон ва нисфи боқимонда моли ширкати Сентаре Голди Канада хоҳад буд. баъд аз соли 2026 ҳукумати Қирғизистон ҳақ пайдо мекунад, ки саҳми худро афзоиш диҳад. мухолифон ва сокинони маҳаллӣ талаб доранд, ки кони қумтор моли давлат эълон шавад.